мақбараи шайх муслиҳиддин. мақбара ба шарафи муслиҳиддини хуҷандӣ, шоир, ҳокими шаҳр номгузорӣ шудааст. мақбараи асри 12 аз гурхонае ки бо хишти пухта сохта шудааст иборат аст. дар ҷои он то асри 15 мақбараи дигаре вуҷуд дошт ки лавҳаҳои минокориву наққошӣ, катибаҳо ва чӯбҳои кандакориаш ҷо ҷо боқӣ мондааст. мақбара иншооти бузург буда аз зиёратхона, гурхона ва ҳуҷраҳои зиёде иборат аст. зиёратхона аз се даромадгоҳи пештохдор ва гумбаз дорад. дар гурхона сағонаи чӯбини кандакорӣ боқист. дар шафати ин мақбара дар асри 19 масҷиди бошукӯҳе бино ёфтааст ки толорҳои зебо, айвонҳои сесутун, наққошиву кандакориҳояш то имрӯз қимати худро гум накардаанд. як қисми мақбара ҳоло осорхонаи вилоятӣ, таъриху кишваршиносист. мақбараи шайх муслиҳиддин ҳамчун ансамбли ёдгорӣ дар маркази вилояти Суғд шаҳри Хуҷанд қомат афрохтааст. муслиҳиддин бо номи муслиҳиддини хуҷандӣ ҳамчун шоир ва донишманд дар қарни 12 дар шаҳри Хуҷанд обрӯ эътибори хоса дошт. шарҳи ҳоли ӯ дар рисолаи Маноқиб ба таври муфассал қайд гардидааст. бино ба ақидаи мардум ӯ ориф ва муъҷизакоре будааст. ӯро аввал дар маҳалли Унҷи, каме берунтар аз шаҳри Хуҷанд, ба хок супорида буданд, аммо баъдтар ҷасадашро ба макони имрӯза интиқол дода мақбара бунёд намуданд. дар қарни 12 пас аз ҳамлаи муғол оромгоҳи ӯро хароб карданд, вале минбаъд он аз нав таъмиру таҷдид гардид. дар асри 16 дар атрофи мақбара бинои нави дигаре бунёд ёфт ки бо тарҳи меъмории худ ҳусни дигаре ба атроф илова кард. акнун он на танҳо мақбара барои зиёраткунандагон, балки мақбара хонақоҳ, макони баргузории расму суннат ва анъанаҳои миллӣ низ гардид. дар нимаи дуюми қарни 20 муддати дароз ин макон ба аҳолии таҳҷоӣ ва меҳмонон ҳамчун осорхонаи таърихию кишваршиносӣ хизмат намуд. танҳо дар солҳои 90-уми қарни гузашта осорхона фаъолияташро қатъ намуд, нигораҳои онро ба дигар макон интиқол доданд. имрӯзҳо ансамбли меъморӣ аз масҷид манораи 20 метра дар охири асри 19 сохта шудааст. мақбараи шайх муслиҳиддин иборат мебошад. бинои оромгоҳ аз ду қабати гумбаздор, зиёратхона ва гурхона иборат аст. дар мобайни толори асосӣ бошад сағонае аз чӯб сохта шуда намудор аст ки он бо тамоми назокати чӯбкорӣ диққати ҳамаро ба худ ҷалб мекунад. ба бино даромадан озод аст. рӯбарӯи бино дар майдончаи дигар бозори калонтарин дар Осиёи Миёна бо номи бозори Панҷшанбе ба назар мерасад. он бо нақшу нигори миллӣ ороиш ёфтааст. бозор ҳамарӯза кушода буда то як поси шаб дар хизмати мизоҷон аст. дар он тамоми меваҷоту сабзавоти тару тозаи дар ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсолшавандаро дастрас намудан душворие надорад. дар чойхонаву ошхонаҳои он ки атрофи бозорро обод нигоҳ медоранд, ҳамеша таомҳои болаззату арзони миллиро тановул кардан мумкин аст.